ассалому алайкум ба ҳама бародаро. Ҳама каса як бори дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. мошинҳои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. ба бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастай ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. зинда ва сарбаланд бошем бародаро. фикротон ҳатман дар комментария нависен. мегзарем ба қисми эълонҳо. курс бошад 1000 рубл 152 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯши мо ҳастай Daewoo Lacetti. соли бароришти 2008 сол дар кузуфи седан. ранг бошад сафед, мотор 1.6. сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш дар 61 кор мекунад. литсензияи 5 сола дора, ҳуҷҷатҳои 1 сола дора. расход надора, мегирӣ фақат ҳай мекунӣ, камбудӣ нестай. фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 209000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай бо арзон мешава. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. деюм мошини фурӯши мо ҳастай Opel Astra F. соли барориш 1995 дар кузуфи хетчбек. мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш, механика. мошин гуфта як даст гаштагай мошин дар ҳолати хуб қарор дора. чашкиёш варид надора, фақат мешини мошина ҳай мекунӣ. мошин краскаи раднои хичай. срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 22500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 147000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. сеюм мошини фурӯши мо ҳастай Daewoo Nexika. соли барориш 1996 дар кузуфи седан. объём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, механика. мошин гуфтай 100% ягон камбудӣ нестай, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтеса 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 72000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонша мекунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занем ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали Мошин Савдора бародар дастгирӣ кун. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F. соли барориш 1997 дар кузуфи хетчбек. ранг боша золотисти, мотор 1.6. сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, механика. мошина гуфтай танировкаш 8 моҳи дигар дора. документош тамом шудагай. мошин ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надора. чашкиёш варид надора. хадавои навай, балоношам навай. ҳама ҷош созай, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 34500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 222000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунемша. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Toyota Corolla. соли барориш 2004 сол дар кузуфи седан. объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш умуман ягон камбудӣ надора. 4 балони нав дора. фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 58000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 380000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзона мекунемша. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F. соли барориш 1997 дар кузуфи хетчбек. ранг боша сабз, мотор 1.6. сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш, механика. мошин гуфта 1 сола ҳуҷҷат дора. 5 балон ва дискаи нав дора. хадавои нав кардагӣ, пол оборот заводид мешава.
камбуди несай срочно фурохта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 150000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтае бо арзона мекунемша. Барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳафта мошини фурӯши маҳсаи Nissan Maxima соли барориш 2004 сол дар кузофи седан. Абиём мотор бошад 7.0, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш. Мотор, коробка, хадавои 100%, 4 баллон дискаи нав дорад, акклиматор нав, фаро, ксенон, гази евро 4 задагӣ пусидагӣ мошин надорад. Харидори конкрет набоша гуфтае марҳамат занг занед. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 196000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтае бо арзона мешавад. Барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 2108 соли барориш 2001 сол дар кузофи хетчбек. ранг бошад сабз. Абиём мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш бародаро. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, техпаспорт дорад, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Фархор қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 5000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 12000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед, нархи охиршай арзон намешавад дига. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. наҳум мошини фурӯши мо ҳастай ВАЗ 2107 соли барориш 2004 сол дар кузофи седан. абиём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбуди нест, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Спитамен қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтестай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 117000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед, мошин алишам мешавад, вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 2110 соли барориш 2006 сол дар кузофи седан. ранг бошад серебристи, мотор 1.7, сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор гуфтае задагӣ надорад, баллонош навай, центр замок, газ гуфтае нав мондагием, срочно мефурӯшем. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 17800 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 116000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо арзона мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Matiz соли барориш 1999 дар кузофи хетчбек. абиём мотор бошад 0.8, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка механика. мошин гуфтае нахадуяй, документош то 04.05.2022 ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 91000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае арзон мешавад, алишам мешавад, вариантҳо дошта бошен, марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 12 мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra G соли барориш 1999 дар кузофи седан. абиём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, хадавои 100%, баллонош соза гуфтае 1 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 31000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 203000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае муомила дора, арзон мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F соли барориш 1994 дар кузофи хетчбек.
мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад, газу бензинай, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати беҳтаринай, ҳуҷҷатош буд шудагиай срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 26500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 173000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад. илтимос харидори аниқ занг бизанад гуфта беҳуда ғам натен. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, мисли ҳарвақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охир тамошо кардем. зинда ва сарбаланд бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое ки бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.